мо рангиниҳои олами атрофро тавассути чашм мебинем. Садову оҳанг, мусиқиву овозро бошад тавассути системаи шунавоӣ, яъне гӯшҳо мешунавем. Ва албатта ки агар гӯшҳо солим бошанд. барномаи Солим бимонед аст аз телевизиони Сафина ва ман Амирҳамза Давлатов салом. имрӯз дар барнома атрофи бемории илтиҳобёбии гӯш суҳбат дорем. илтиҳобёбии гӯш чӣ гуна метавонад гӯш илтиҳоб гирифта бемор шавад? оё ин илтиҳобёбӣ ба системаи шунавоӣ ва паст гардидани шунавоӣ халал мерасонад? оё бемории атити гӯшро метавон бартараф кард ва ё оризаҳои он чӣ гуна паёмадҳоро дар пайи худ ба миён меорад? ба сурохшавии пардаи гӯш ва пайдошавии садоҳои бегона дар гӯшҳо чӣ боис мешавад? ба ин ва дигар суолу пурсишҳо дар идомаи барнома мутахассисон посух мегӯянд. дар оғоз атрофи худи таснифи системаи шунавоии инсон яъне гӯшҳо суҳбат мекунем ва баъдан идома медиҳем суҳбати худро дар мавриди бемории илтиҳобёбии гӯш ва мегуфтед ки худи сохти клиникии гӯш чӣ гуна аст ва аз кадом қисматҳо иборат аст? гӯш аз рӯи таснифот ба се қисмат тақсим мешавад. суфраи гӯш, гӯши берунӣ, гӯши мобайнӣ ва гӯши дохилӣ. гӯши берунӣ аз суфраи гӯш, гузаргоҳи гӯш иборат мебошад ки гузаргоҳи гӯш дар навбати худ ба ду қисм тақсим мешавад. қисмати тағоякӣ ва қисмати устухонӣ ки қисмати тағоякӣ аз қисмати устухонӣ фарқияташ дар он аст ки дар қисмати тағоякӣ махсус муякчаҳо ва ғадудҳои чарбӣ мавҷуд мебошанд ки аз он ҷо равған ва ё ки серумини гӯш хориҷ ҳосил мешавад. гӯши мобайнӣ бошад аз нои сомеа, ковокии таблӣ ва изофаи пистоншакл иборат мебошад. ковокии таблӣ инчунин аз девораҳои берунӣ ки бо пардаи таблӣ маҳдуд гардидааст ва пас аз пардаи таблӣ дар он ҷо се устухончаҳои шунавоӣ ки овозро аз гӯши мобайнӣ ба гӯши дохила интиқол медиҳанд иборат мебошад ки устухончаҳои шунавоӣ аз болғача, кӯбакча ва сандонак иборат мебошад. гӯши дохилӣ бошад аз се қисмат иборат мебошад. маҷрӯҳои нимдоира, даҳлез ва ҳалзун иборат мебошад. яъне ки асосан системаи шунавоии гӯшҳо аз се қисмат иборат аст. аз се қисмат иборат аст. дар ин ҷо масалан ҳангоми беморшавӣ кадом қисмат осеб меёбад зиёдтар? акнун мавзӯъ ки имрӯз дар бораи атитҳои миёнии шадид ҳаст, бештар дар ин ҷо атитҳои миёнии шадид, атит гуфта худаш ин мафҳуми умумӣ мебошад ва атитҳо ин як гурӯҳи бузурги бемориҳои гӯши берунӣ ва гӯши мобайниро дар бар мегирад ки мо имрӯз тасмим гирифтем бештар дар бораи бемориҳои атити миёнии шадид, яъне бемориҳои отитҳои миёнии шадид суҳбат бикунем. отитҳои миёнии шадид сабаби пайдошавиашон, сабаби пайдошавии атитҳои миёнии шадид ин асосан паст гардидани масунияти умумӣ ва масунияти ҷузъии худи ҳамин ковокии таблӣ ва роҳҳои болоии нафас ба ин беморӣ оварда мерасонад. ва дигар сабабе ки ба атитҳои миёнии шадид оварда мерасонад ин вайроншавии гузаронишоти нои сомеа. вайроншавии гузаронишоти нои сомеа ки ин аз ҳисоби стаз ёе ки рукуде ки дар ковокии бини балъум эҷод мегардад бештар аз ҳамин сабабҳо ба вуҷуд меояд. ё ин ки ҷой доштани аденоидит, яъне ки дар бини балъум махсус бодомакҳое ҳастанд ки вазифаи масуниро иҷро мекунанд. аз он ҷо ҳангоми гирифтор шудан ба аденоидит махсус кӯчак набототҳо аз ковокии бини балъум ба тавассути нои сомеа ба ковокии таблӣ ворид мегарданд. ҳангоми ворид гардидан ба ковокии таблӣ онҳо метавонанд ки отитҳои миёнии шадидро эҷод намоянд. ташаккур зиёд. ва агар ки дар мавриди худи ҳамин атитҳо суҳбат кунем, чун имрӯз дар мавриди гуфтем илтиҳобёбии гӯшҳо суҳбат мекунем, худи атит илтиҳобёбӣ аст? бале, атит ин илтиҳобёбии пардаҳои лобии ковокии таблиро отит мегӯянд. саломат бошед. ва аз шумо пурсиданиям ки худи ҳамин илтиҳобёбӣ дар кадом сурат, дар кадом ҳолат пайдо мешавад, яъне ки чӣ боиси он мегардад ки системаи шунавоии гӯшҳо ба илтиҳобёбӣ гирифтор шаванд? сабаби пайдошавии илтиҳоби гӯшҳо бисёртар рабт дорад ба поёнравии масъунияти умумӣ ва ҷузъии ковокии таблӣ
бемориҳои роҳҳои нафас, шамолхӯриҳои пай дар пай метавонад ки боиси асосӣ гардад ки ба шахсият гирифтори бемориҳои отитимиёна шавад. яъне то ҷое ки ман медонам худи анамин системаи шунавоӣ яъне гӯшҳо ин ба бемории илтиҳобёбӣ танҳо масалан махсуси ин бемории илтиҳобёбӣ аст яъне ки худи анамин атит аст ва дар навбати худ ба се гурӯҳ ҷудо мешавад. чӣ боиси паст шудани масъулияти ковокии таблиғ мегардад? Масалан дар инҷо чӣ сабаби асосии паст шудани анамин масъулияти ковокии таблиғ мешавад? асосан дар пастшавии масъулияти ковокии мақсад таблиғ ва ё ин ки масъулияти ҷузъӣ ин аз ҳисоби ба бемориҳои музмин ва ё шадид гирифтор будани роҳҳои болоии нафас, чуне ки пештар қайд кардем, мисол синуситҳои музмин ва ё ин ки синуситҳои шадид ки дар он ҷо мақсад махсус кӯчакнабототҳое пайдо мегарданд ки аз ковокии ё ин ки роҳҳои болоии нафас ба қисмат тавассути нои сомеа ба ковокии таблиғ ворид мегарданд. дар меъёр дар ковокии таблиғ ҳеҷ гуна кӯчакнаботот ё ин ки флораи бактериалие ҷой надорад ва ҳангоми ҳиҷрат намудани бактерия ва ё ин ки вирусҳое ки аз ковокии бинӣ ва ё ин ки бини балъум тавассути нои сомеа ба ковокии таблиғ ворид мегарданд, ин марҳилаи аввали отити миёнии шадид оғоз мегардад. нои сомеа яке аз вазифаҳояш ин вазифаи вентилясионие ки дренажӣ мебошад ки дар меъёр аз ковокии таблиғ ба миқдори чанде аз он ҷо моеъе хориҷ мегардад ки хусусияти зидди бактериявӣ дорад ва ҳангоми вайрон гардидани вазифаи вентилясионии он дар он ҷо ҳангоми ба муҳосира гирифтор шудани нои сомеа дар он ҷо рукуди ҳамон моеъҳо оғоз мешавад ва ин ҳам марҳилаи аввали бемории отити миёнии шадид оғоз мегардад. Ташаккури зиёд ва гуфтем ки як омил таъсир мекунад то ин ки масалан бемории илтиҳобёбӣ ё худи илтиҳоб дар гӯшҳо пайдо шавад, хоҳ аз тарафи масалан бемор шудани узвҳои роҳҳои нафас ё ин ки шамолхӯрӣ. ва ҳангоме ки ин беморӣ яъне ки илтиҳобёбӣ пайдо шуд, нишонаҳои махсуси худро дорад ки масалан шахс муайян кунад ки аллакай системаи шунавоии ӯ гирифтори илтиҳобёбӣ шудааст? инсон ба бемориҳои гӯш гирифтор мешавад, якум нишонаш дарди шадид ё ки дард дар гӯш, пастшунавоӣ, ҳиссиёти ҷисмҳои бегуна ё ки об дар гӯш нишонӣ медиҳад. чӣ хеле ки қайд кардем, бемориҳои отит се марҳилаи худро дорад. марҳилаи то суроғ шавӣ ва маҳкамшавӣ. ин марҳилаҳо одатан дар бемориҳои отити миёна ба қайд гирифта мешавад ки ин марҳилаҳои суроғшавӣ ва то суроғшавӣ ин дар бораи пардаи таблиғ меравад ки вақте ки инсон ба бемориҳои шадид ё ки бемориҳои музмини отитӣ гирифтор ҳаст, дар ин марҳила метавонад ки осеби пардаи гӯш шавад ки оварда ба пастшунавоӣ мерасонад. пас аз рахна гардидани ковокии таблиғ баъзан беморон худсарона ба гузаргоҳи гӯши худ ҳар гуна маводҳои доругӣ ва ё ин ки равғанҳо мечакунанд ки он низ тавассути аз гузаргоҳи гӯш ҳиҷрат кардани флораи бактериалӣ ва ё ин ки вирусӣ ва ё ин ки дигар ҷисмҳо ба тавассути рахнагии пардаи таблиғ ба ковокии таблиғ ворид мегардад ва отити миёнии шадидро ба вуҷуд оварданаш мумкин аст. дигар омиле ки мисол ба атитҳои миёнии шадид оварда мерасонад, ин омилҳои ретроградӣ мебошанд ки мисол ҳангоми осеб дидани изофаи пистоншакл ва ё ин ки осеб дидани яке қисматҳои гӯш ва ё ин ки ҳангоми бемориҳои сироятии мағзи сар, менингиту менингоэнцефалиту лабиринтиту онҳо метавонад ки аз ҳар қисматҳои сар тавассути роғҳое ки ҷой доранд ва ё ки тавассути равзанаи даҳлезу ҳалзун ба ковокии таблиғ ворид гардид атити миёнии шадидро ба вуҷуд оранд. Ташаккур. ва дар кадом марҳила ин беморӣ масалан метавонад ки барои инсон хатарро биёрад? марҳилаҳое ки хатарнок ҳаст барои бемор, барои инсон, ин
аввал ин марҳилаи до перфоративӣ ёки яъне то суроხшавӣ ин метавонад ки илтиҳоб пушти парда ҷой дорад. Дар пушти пардаи таблӣ баландшавӣ ёки бисёршавии моеъи зардо ба вуҷуд меояд ки ин метавонад тавассути ҳуҷайраҳо ба қисмати изофаи пистоншакл гузарад ва аз он ҷо метавонад ки ба қисмати мағзи сар равад, метавонад ки ба бемориҳои дигар бемориҳо оварда расонад. яъне ки дар ҳар марҳалае метавонад ки барои инсон хатарнок бошад. ва гуфтед ки масалан баъзе нафарон худсаронан ҳамон қатраҳои равған ё дигар маҳсулотҳоро ба гӯш мечаконанд. То кадом андоза ин метавонад таъсири манфӣ дошта бошад ва оё воқеан ҳам ин метавонад кӯмак кунад? сараввал ҳангоми рахнашавиҳои баъди осебӣ бояд ки ягон гуна қатраҳои гӯшӣ ва ё ин ки равғанҳо ба гузаргоҳи гӯш рехта нашаванд, чунки чӣ хеле ки пештар қайд кардем, ковокии табли онҷо ковокии тоза ёки стерилӣ ҳаст. ба ҳамон хотир ягон гуна чаконидани қатраҳои гӯшӣ ва ё ин ки равғанҳо ва ё ин ки маводҳои спиртдор ба гузаргоҳи гӯш қатъиян манъ мебошад. чунки ҳангоми чаконидани қатраҳои гӯшӣ яке аз сабабҳояш гуфтем ба атитҳои миёнии музмини фасоднок оварда мерасонад. дигар сабабе ки ҳангоми чаконидани ин қатраҳо ба вуҷуд меояд ҳамун рахнашавии баъди осебие ки вай агар сурохии хеле хурд бошад ва ё ин ки сурохиҳои андозаашон кӯчак бошад метавонанд ки мустақилона маҳкам шаванд ва ҳангоми чаконидани ин гуна қатраҳои гӯшӣ онҳо якбора ҳамун лоскут ё ин ки лавҳае ки ҳангоми зарба канда мешавад ин қатраҳо метавонанд ки онҳоро об кунанд ва боиси рахнашавии устувор гардад. ба ҳамин хотир ҳар гуна қатраҳои гӯшӣ ҳангоми рахнашавиҳои баъди осебӣ қатъиян манъ мебошад. ташаккур. ва ҳангоме ки илтиҳоб пайдо шуд ва ҳангоме ки шахс беэътиноӣ зоҳир кард ба саломатиҳо, масалан дар ин маврид илтиҳоб пайдо шуд ва кадом оризаҳоро дар пай дорад ин беморӣ? оризаҳо одатан ҳангоми отитҳои миёнии шадид ин яке аз оризаҳо худаш рахна кардани пардаи табли мебошад. рахна кардани пардаи табли ҳангоми аз марҳила гуфтем ки отити миёнии шадид асосан аз се марҳила иборат аст. марҳилаи якум марҳилаи торахнашавӣ. бубинед аввал дар ковокии табли инҷо эксудат пайдо мешавад. ҳангоми пайдо шудани эксудат фишори ковокии табли баланд мегардад ва ҳангоми баланд гаштани фишори ковокии табли ва эксудат ба трансудат табдил меёбад. яъне аз моеъи шаффоф ба ҳангоми ворид гардидани ва илтиҳобёбии пардаҳои луобии ковокии табли аз он ҷо ҳуҷайраҳои шаклдори хун яъне эритроситҳо, лейкоситҳо аз мӯйракчаҳо берун мешаванд ва ин ҷо аз эксудат ба трансудат ва аз трансудат метавонад ба фасод табдил ёбад. эксудат гуфта чиро дар назар доред? эксудат ин моеъе ҳаст ки ҳангоми вайроншавии вазифаи ноисомия дар ковокии табли пайдо мегардад. моеъи фасоде ки пайдо моеъи шаффоф аст. ин моеъе ҳаст ки хориҷ аз бактерия ва вирусҳо мебошад ва ҳангоми ворид гардидани ҳуҷайраҳои шаклдори хун аллакай дар ин ҷо сирояти дуюминдараҷа яъне фасод ва бактерия вирусҳо ин ҷо аллакай пайдо мегардад. яъне ки ҳангоме ки моеъи шаффоф ворид мешавад эксудат ва баъдан трансудат ва аз трансудат дар марҳилаи дигар марҳилаҳои баъдӣ аллакай ин моеъ бале дар марҳилаҳои дигар аз эксудат ба трансудат ва аз трансудат ба фасод табдил ёфта фишори ковокии табли баланд мегардад ва пардаи таблиро рахна мегардонад ва ин хусусият дар кӯдакон метавонад каме дигаргун бошад. дар кӯдакони 2 соли аввали ҳаёт пардаи табли онҳо хеле ғафз мебошад, нисбати калонсолон ғафзтар мебошад. аз ҳамин хотир дар онҳо метавонад ки ҳангоми ҷой доштани фасод ва баланд гардидани фишори ковокии табли парда устувор муқовимат кунад ва рахна нагардад ва ин хатари хеле ҷиддӣ ҳам дорад ки ҳангоми рахна нагардидани пардаи табли фасод аз ковокии гӯши миёнӣ метавонад ба гӯши дохила ва ё ин ки косахонаи сар ва ҳуҷайраҳои изофаи пистоншакл
паҳн гардад ва оризаҳои хеле хатарноки дохили гӯшӣ ва дохили сариро ба вуҷуд биёрад. ҳанамун моеъ фасод мегардад, яъне ғализ мегардад, метавонад ки ба косахонаи сар паҳн гардад. бале, агар ки парда рахна нагардад, ба ковоки косаи сар ворид гаштанаш аз эҳтимол дур нест. ба ҳамин хотир ҳангоми ҷой доштани барҷастагӣ дар пардаи таблӣ, ҳангоми ҷой доштани ҳароратбаландӣ, ҳангоми ҷой доштани заҳролудии умумии бадан ва дар муддати 24 то 48 соат ки пардаи таблӣ сурох намегардад, ҳароратбаландӣ ва заҳролудшавии умумии бадан ва беҳолӣ, бемадорӣ дар бемор, аломатҳои мағзӣ, яъне қайкунӣ, дарди сари сахт пайдо мегардад. Дар ин ҳолат бояд ки паратсинтез ё ин ки буриши пардаи таблӣ гузаронида шавад ки фасод аз ковокии таблӣ ба гӯши берунӣ хориҷ гардад ва маводҳои доругӣ тавассути рахнагии пардаи таблӣ ба ковокии таблӣ ворид карда шавад ки оризаҳо ба амал наоянд. Яъне ҳангоме ки парда сурух нест ё ки парда сурух намегардад, ҳамон пардаи таблӣ, худи боиси сурух гаштан чи аст? Ин худи як марҳалаи табиӣ аст ё ин ки чӣ гуна? Сурух гардидани пардаи таблӣ гуфтем ки отитҳои миёнии шадид аз се марҳила иборат аст. Марҳилаи то рахнагӣ, марҳилаи рахнагӣ ва марҳилаи барқароршавӣ ё ин ки репаративӣ. Рахна гардидани пардаи таблӣ ин аллакай ҳолате мебошад ки бемор аллакай ба худ хуб нигоҳ накардааст ва ҳангоми ин ҳамин се марҳилае ки яъне ки фасод, ҷамъшавии фасод боиси он мегардад, боиси он мегардад ки пардаи таблиро рахна гардонад. ва агар дар сурате ки рахна нагардад, он метавонад ки организмро масалан заҳролуд кунад. Не, дар ҳолати саривақт табобати вусъатнок ва табобати тахассусӣ расонидан мо метавонем дар ҳамаи марҳилаҳои бемориро қатъ гардонем. Агар ҳамин парда рахна шуд, масалан чӣ бар сари шунавоии инсон меояд? ҳангоми рахна гардидани пардаи таблӣ асосан аз ду қисмат иборат мебошад. Қисмати таранг ва қисмати сусти пардаи таблӣ ва вобаста ба қисмати рахна гардидаи пардаи таблӣ шунавоии инсон халалдор мегардад. ҳангоми рахна гардидани пардаи таблӣ дар қисмати тарангии он ва дар қисматҳои гуногуни он метавонад ки ба пасшунавоиҳои кондуктивӣ ё ин ки пасшунавоии ҳавоии дараҷаҳои гуногун оварда расонад. ва ҳангоми рахна гардидани пардаи таблӣ дар қисмати сустиаш шунавоии бемор он қадар халалдор намешавад, лекин хатарнокии рахнашавии қисмати таранг аз қисмати суст дар он аст ки қисмати сусти пардаи таблӣ аломатҳои он қадар клиникии баръало надорад, лекин метавонад якбора ба оризаҳои хатарнок оварда расонад ва то ба ҳадди марг оварда расониданаш аз эҳтимол дур нест. ҳангоме ки масалан парда рахна шуд, оё имкони дубора барқарор шудани ҳамин пардаи шунавоӣ ҳаст? Инҷо масъала агар дар бораи отитҳои миёнии шадид равад, дар аксаран ҳолатҳо мо инҷо дар назар дорем кӯдакон ҳангоми рахнашавиҳое ки пас аз отитҳои миёнии шадид ба вуҷуд меоянд, одатан рахнагиҳои хеле кӯчак мебошанд ва ҳангоми табобати саривақтӣ ва тахассусӣ метавонанд ки он рахнагиҳо барқарор гарданд ва пас аз оне ки рахнашавии пардаи таблӣ ба вуҷуд меояд ва табобати мукаммал мегирад маризи муроҷиаткунанда, пас аз оне ки марҳилаи барқароршавӣ меравад, дар он вақт ҳам пардаи таблӣ ки барқарор нашавад, бояд нафароне ки рахнашавиҳои кӯчак доранд муддати аз 3 то 6 моҳ бояд ки эҳтиёт кунанд ки ба гузаргоҳи гӯшшон об наафтад ва ҳангоми афтодани об ба гӯш низ инҷо сироятҳо аз гузаргоҳи гӯш ба ковокии таблӣ меафтад ва дубора ба боиси фасодшорӣ мегардад ва фасодшориҳои пай дар пай метавонад ки ба рахнагии устувори пардаи таблӣ оварда расонад ва ҳангоми рахнагии устувори пардаи таблӣ амалиётҳои ҷарроҳӣ барқарор кардани пардаи таблӣ имрӯз дар тоҷикистони мо хушбахтона ҳамаи намудҳои ҷарроҳӣ дар пардаи таблӣ, дар устухончаҳои шунавоӣ ва ковокии таблӣ ва изофаи пистоншакл ҳамаи намуди ҷарроҳиҳо гузаронида мешаванд. Дар кадом марҳала кас метавонад ки шунавоии худро аз даст диҳад? Дар кадом марҳалаи беморӣ, яъне ки агар дар ҳамин худи отити миёнаи шадид гирем, кадом вақт метавонад ки ношунаво гардад? Отити миёнаи шадид одатан ба
нобуд кардани шунавоӣ бисёртар намерасонанд, барое ки айни замон хеле ки ба мо маълум аст, мо маводҳои доруворӣ дорем, мутахассисоне дорем ки ба масъаларо мақсад баррасӣ мекунанд ва бартараф мекунанд. бисёри вақт ба пасшунавоӣ меорад як муддате ки то он муддат пардаи таблӣ илтиҳоб дорад, пушти пардаи таблӣ эксудат хеле ки гуфтем фасод ҷамъ шудагӣ аст. дар ҳамин муддат шунавоӣ паст мешавад. вақте ки мо табобати пурсамар ё ки сари вақти гузарондем, шунавоӣ барқарор мешавад ва бисёри вақтҳо ба назар мерасад ки вақте ки сурохиҳо кӯчак ҳастанд, хурд ҳастанд, худ ба худ баъди табобат онҳо давоми чанд моҳе барқарор мешавад ва шунавоӣ ба ҷои худ омада мерасад, агар ки мо дар ин давра табобатро комилан дуруст ба анҷом расонда бошем. саломат бошед. ва атрофи табобат гуфтем. чӣ гуна роҳи табобат аст ки масалан ҳамин анҷом шавад то гӯшҳо аз илтиҳобёбӣ, аз беморшавӣ ва албатта ки аз пастшунавоӣ дар амон бошанд? одатан бояд аввал гуфт ки ҳар вақте ки бемор ба отит ё ки ба бемориҳои гӯш гирифтор мешавад, аввало бояд худсарона табобат накунанд, ҳар маводҳо ба гӯш дохил накунанд, равон накунанд. бояд аввал аз ташхис гузаранд, барое ки баъзан ҳолатҳо мешавад ки дар инсоният ҳаст серумини гӯш одатан пайдошавиш ва нишонаҳо ба нишонаҳои атит бисёр монандӣ дорад. чӣ гуна бояд ки масалан шахс рафтор кунад то ана ҳамин ҳолатҳо ба ӯ рух надиҳад, яъне ки аз илтиҳобёбӣ дар амон бошад? чӣ бояд кард? кадом роҳҳои пешгириро бояд ки шахс пеш гирад? пешгирии ин беморӣ асосан ҳангоми гирифтор шудан ба бемории роҳҳои нафас, яъне табобати саривақтии бемориҳои шадиди роҳҳои болои нафас ба монанди аденоидит, синуситҳо ва бемориҳои садафҳои ковокии бинӣ саривақт бояд ки табобати лозима гузаронда шаванд ва инчунин ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳҳои болои нафас наафшонидани ҳарду паҳлӯи ковокии бинӣ ба якборагӣ, чунки ҳангоми афшонидани ковокии бинӣ ба ҳарду паҳлӯи ковокии бинӣ ба якборагӣ ҳамун кӯчак набототҳо ё ин ки бактерия ва вирусҳое ки дар ковокии бинӣ қарор доранд тавассути фишор ба ковокии таблӣ ворид мегарданд ва ин ҳам яке аз сабабҳои ба вуҷуд омадани атити миёнии шадид мегардад. дигар роҳи пешгирӣ инчунин ҳангоми ба бемориҳои роҳҳои болои нафас гирифтор будан кашидани моеъи ковокии бинӣ балъум ба ковокии даҳон манъ мебошад, чунки дар ин ҳолат ҳам низ ҳамун кӯчак набототҳо бозам тавассути нои сомия ба ковокии таблӣ ворид гардида отити миёнии шадидро ба вуҷуд оварданашон мумкин аст. бояд ки дар ҳамин марҳилаҳо шаҳрвандон хеле бо эҳтиётона ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳҳои болои нафас риоя намоянд. яъне ки дар мавриди гирифтор шудан ба бемориҳои роҳҳои нафас, хусусан ба бемориҳои роҳҳои нафас бояд ки аҳамият ҷиддӣ шавад. бале ва ҳар гуна қатраҳои рактангкунанда ба ковокии бинӣ бояд бичакунанд ки ковокиҳои бинӣ васеъ шавад ва моеъҳое ки дар ковокии бинӣ ва қисмати паси бинӣ ҷамъ мешаванд тавассути ковокии бинӣ ба бинӣ балъум ва аз бинӣ балъум ба қисматҳои поёнӣ равона карда шаванду тавассути нои сомия ба ковокии гӯш ворид нагарданд. саломат бошед ва ташаккури зиёд бинандагони азиз. дар идомаи тавсияҳои мутахассисон бахши тавсияро мебинем ки кадом тавсияҳои иловагиро барои мо шумо пешниҳод месозад. фақат як нуқтаро фаромӯш накунед ки беаҳамиятии мо боиси костагии саломатии мо шумо мегардад. аз ин рӯ саломатиро дар дараҷаи аввал гузоред, зеро ҳама дастовардҳое ки мо шумо ба даст меорем аз худи солимии инсон аст. инҷо бахши тавсияро мебинем ва баъдан боз ҳам суҳбатро идома медиҳем. ҳангоми фасли сармо ва ё дар ҳавои хунуку шамолӣ ҳатман гӯшҳои худро аз шамолхӯрӣ эҳтиёт кунед. дар ҳавои сард аз гӯшмонакҳо истифода намоед. ҳангоми шиноварӣ гӯшҳои худро бо пахтаҳои тиббӣ маҳкам намоед, то ба дохили гӯшҳо об ворид нашавад. ҳангоми эҳсоси дард дар гӯшҳо аз пеши худ ва ё бо тавсияи дигаре ба гӯшҳо равғану дигар маҳлулҳоро ворид насозед, зеро ин амал метавонад хатарро ба миён орад. бо сари нарм аз хона ба ҳавои сард берун набароед, балки баъди қабули ҳамом
мӯйҳои худро хушк намуда баъд берун бароед. саломатии мову шумо дар дасти худи мост. аз ин рӯ солимии худро ҳифз намоед. ва дар идомаи суҳбат мехостам чунин savol пешниҳод кунам ки чун аллакай фасли тобистон як ба анҷом мерасад ва худи омилҳои иқлимӣ метавонанд ки масалан боиси пайдошавии илтиҳоб дар гӯш шаванд. масалан шамолхӯрии зиёд ё ин ки чӣ гуна омилҳои беруна метавонанд ки таъсир кунанд? бале омилҳои беруна низ метавонанд ки ба бемориҳои атитимионии шадид оварда расонанд, чунки гуфтем сабаби асосии пайдошавии мисол отитҳои миёнии шадид ин асосан аз илтиҳобгирии шадиди роҳҳои болои нафас оғоз мегардад ва инчунин ҳангоми шамолхӯриҳои худи пардаи гӯш низ одам ба атити миёнии шадид гирифтор шуданаш аз эҳтимол дур нест. ва инчунин як нуктаи дигар аст ки дар фасли гармо ҳангоми оббозӣ кардан ва ворид гардидани об ба гузаргоҳи гӯш ва инчунин он обе ки аз микробҳо холӣ нест боиси гирифтор шудан ба атити миёнии шадид аз эҳтимол дур намемонад. яке аз омилҳои пайдошавӣ бошад. бале бале. ташаккури зиёд. ва масалан баъзе шахсон шикоят аз он мекунанд ки дар системаи шунавои онҳо дар гӯшҳо садоҳои бегона ба вуҷуд меояд. ин пайдошавии садоҳои бегона аз кадом ҳисоб аст? чӣ боиси пайдо шудани ҳамин садоҳои бегона мегардад? пайдошавии садои бегона дар гӯш ё ин ки пайдошавии овоз дар гӯш асосан ба ду қисмат тақсим карда мешавад: модарзодӣ ва дар давоми ҳаёт пайдо гардида. сабабҳои пайдошавии овоз дар гӯш ки модарзодӣ ва ё ин ки ба карӣ мутлақ оварда мерасонад, ин дар вақти ҳомиладорӣ зан гирифтор шудан ба бемориҳои сироятӣ ба монанди зуком, сурхча, махмалак, паратит ва дигар бемориҳои сироятӣ ва инчунин дар вақти ҳомиладорӣ қабул намудани маводҳои гӯшзаҳрӣ ба монанди гентамитсин, стрептомитсин ва инчунин маводҳои пешоброн ва инчунин гликазидҳо ва салитсилатҳо низ метавонанд ки ба системаи асаби шунавоии кӯдак дар дохили батн таъсир расонанд ва он боис мешавад ки ба карӣ мутлақ оварда расонад ва карии мутлақ дар натиҷа ба карию гунгии модарзодӣ оварда расониданаш мумкин аст. як нуқтаи муҳим имрӯз масалан миёни тамоми ҷомеа дида мешавад, ин анамон стрессҳои ё ин ки ҳаяҷонҳои зиёд дар инсон аст ва анамин стрессҳое ки дар майнаи сар, дар мағзи сар, яъне ки маҳаки асосии инсон ҳангоме ки зиёд ба вуҷуд меоянд, оё метавонад ки ба системаи гӯш таъсири манфӣ расонад? аз рӯи таснифоте ки имрӯз дар адабиётҳо таснифот мекунанд, яке аз сабабҳои гирифтор шудан ба пасшунавоии нейросенсорӣ ё ин ки ба пасшунавоӣ ва ё ин ки овоз дар гӯш, ин стрессҳои пай дар пай мебошад. ҳамин стрессҳои пай дар пай ба ҳуҷайраҳои муяккини гӯши дохила ҳуҷайраҳои муяккини гӯши дохиларо осебпазир мекунанд ва боиси пайдошавии пасшунавоӣ ва овоз дар гӯш шуданаш аз эҳтимол дур нест. ташаккури зиёд барои суҳбат ва бинандагони гиромӣ. барномаи имрӯз атрофи бемории илтиҳоби гӯш буд ки мутахассисони соҳа дар мавриди беморӣ, роҳҳои пешгирӣ ва тарзи табобат маълумот доданд. ҳамеша саломатии худро ҳифз кунед ва кӯшиш кунед ки бемор нашавед. то барномаи дигар, хайр.